пеш тордап аз тоҷикистон шербачаи ҷангӣ дар майдон ҳамеша устоди фанги муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд бо қувваи ҷисме бо рӯҳи қавӣ душманро мекунанд зуд аз по сару зер муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд пис эй брат ба пеш тордап аз тоҷикистон шербачаи ҷангӣ дар майдон ҳамеша устоди фанги муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд бо қувваи ҷисме бо рӯҳи қавӣ душманро мекунанд зуд аз по сару зер муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд пис эй брат ба пеш тордап аз тоҷикистон шербачаи ҷангӣ дар майдон ҳамеша устоди фанги муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд бо қувваи ҷисме бо рӯҳи қавӣ душманро мекунанд зуд аз по сару зер муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд пис эй брат ба пеш тордап аз тоҷикистон шербачаи ҷангӣ дар майдон ҳамеша устоди фанги муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд бо қувваи ҷисме бо рӯҳи қавӣ душманро мекунанд зуд аз по сару зер муштҳои оҳанин дили шерон доранд ба эцҳои тоҷик ҳама медонанд пис эй брат ба пеш тордап аз тоҷикистон шербачаи ҷангӣ дар майдон ҳамеша устоди фанги муштҳои оҳанин